ҳои путхин аз ин ҷо ҷӯйборҳо тақсим мешаванд. Мана ин ҷӯйбор бевосита ба дашти Путхин ва Томин зиёда аз 300 хӯрдагӣ дар он ҷо аз ин об истифода мебаранд. об манбаи ҳаёт аст. Мана ин мондагӣ об мефурад, бо деҳаи Томин меравад. аз боло ҷӯй ҳаст. ҷӯи дигар бевосита ба деҳаи Зосун, дашти Зосун об мебарад. мо бояд об ифлос накунем, об ҳифз кунем, чунки об набошад умуман ҳаёт дар рӯи замин нест. ва ман китобе навистагӣ ҳастам бо номи об аттило қимат. мана барои ҳамин бояд мардум бачаҳошро омӯзонанд ки обро ифлос накунанд, обро ҳифз кунанд, тоза нигоҳ доранд. асоси зиндагии мо шумо ин об аст. мана об ҳаст ки ҳаёт ҳаст. мана инҷо бинед хеле дарахтҳои зиёд дар соҳили ҳамин об. дарахтҳо ҳам хурсанд, нашъу намо мекунанд. баргҳои сабзпӯш. ин хок, об, оташ, вод, 4 унсур. садои оба шунида истодед. инҷо хеле обшори баланд ҳаст ва аз ин ҷо об ҷорӣ мешавад. охираш фаромада дарёи Маччоҳ мерезад. аз он ҷо аз маркази айни дарё номи Зарафшонро мегирад ва ин обҳо то Бухоро ва баҳри Араб расида мераванд. мана мардуми деҳа гову молҳои худро ба дараҳо бурда истоданд. бевосита зиндагии мардуми инҷа аз пушти ҳамин гов, мол, зироат. мана гиёҳҳои нағз мехӯранд. шир тоза, шир, қаймоқ, ҷурғот. барои ҳамин мардуми инҷа камбағалтар бошанд ки зиндагии хуб доранд, саломатии хуб доранд. мана барои солим будан бевосита бо табиат будан лозим, шарт ва зарур аст. саломат бошед, садсола шавед бародарони азиз. марҳамат ба осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ, Туроға ноҳияи Айнӣ, деҳаи Путхин. аз шаҳри Душанбе 140 километр, аз шаҳри Панҷакин 100 километр, аз шаҳри Хуҷанд 165 километр. метавонед оғози кори осоишгоҳ сар шуд. биёед саломатии худро барқарор кунед, умри дароз бинед, барои худ бояд дониш гиред ва ин дониш дар процесси ҳаёти шумо ҳар рӯз барои шумо зарур ва муфид аст. саломат бошед.